дуруди худо ба шумо дӯстони азиз, як мошинчаи хуб ту ёфтам, нигоҳ кунед. просто тозагӣ мошин навиша бинед. Mitsubishi бародари азиз, Lancer 2012, 4 та балони нав қати запаскаш, яъне балонош пачкан бесам пеш нишон тида, се сезониян ина. бибинед дӯстони азиз, мошин қарор дорад дар ин территорияи Москва, Котельники, Литкарино намиҷо. бачаҳо мошин беҳад састаниш хуб аст. Механикай, моторш 1.6, пробегиш 200 чанд ҳазор агар хато накунам. бибинед дӯстон, рушник, пушник, дерни салон просто бомбача караги. тозагӣ мошина бинед дӯстон. беҳад мошин навай, кадмед ки агар харидор боше бачаҳо чикор кунед? Занг бизанед, аз нӯи бобоҷон салом бигӯед. ина дигах ки айдарни салон ман нишон метим, шероина дигах кунед. чанд қадар мошин навай. мошина қимат нагуфтаст бародар, 720 гуфтаст, боз суҳбат мешава. 720 боз суҳбат мешава. беҳад састаини мошин хуб аст. ин тозагӣ полико, ин тозагӣ ина бош гуфт бо шумо шушташ намондам, гуфтам не биё ҳамита гирифтанам та бигиранаш. бачаҳо, ин бачаҳое ки ҳами хазаинствени, ин мошин барои ҳам хеле ҷанг мекуна ҳама тарафа. беҳад мошина дигах кунед, мултирол, ҳамаш автомат. ина бародари азиз, бо обогрев сидели ҳамаш ҳаст бародаро. кадмед ки мошин харе, занг бизанед, аз нӯи бобоҷон салом бигӯед. илтимос лайк комментара фаромӯш накунед. ин мошинча беҳад нава. ин мошинчаро бародаро чикор мекунед? Мегирӣ просто ҳай мекунед. ина бародаро полностью нигоҳ кунед. заводедишка. аввал капота бардор ба заводедишка, ми нишона наметим натарс. хуб бачаҳо азиз нигоҳ. Mitsubishi 2012 механик, Mitsubishi Lancer меган. заводедишка. бардориш ба заводедишка. бале, бардориш. беҳад састаини мошин хуб аст. бардориш ина деҳқони ина. тозагӣ мошина бародаро, илтимос омаде устоқати. беҳад мошин тоза аст. беҳад бародар тоза нигоҳ карай. ина звуки мошина бинед бародар. ку парча гирун ку. ин ҳама тарафа гирун мешава бародаро. мошинча беҳад састан. багажак шока. ина мошинчаро бинед. бачаҳои Mitsubishi сувор бо медонед ки ин мошинча чи аст. я ҳар кас намефаҳмад. як кадме ки мошинро сувор менед, тозагӣ мошина бинед бародаро. ин ҳама изоляция кардагӣ. шумка ина. бо шумка задагӣ, шума изоляция чи мемтари. балони запаскаш ҳам нав. 4 та балони нав. хуб, хулас Mitsubishi Lancer 2012, моторш 1.6, пробегиш 200 чанд ҳазор, нархиш 720 ҳазор, бо чақчақ мешава. аз нӯи бобоҷон гап зане бародаро. акаҷон ростишки тамом. хуб бародаро, тамошо кунед, ҳозир ҳайш мекунам. хуб дӯстон азиз, нигоҳ кунед, ҳай мекунам. ина мошинчаро бинед бачаҳо. Mitsubishi 2012 беҳад навай бачаҳо, беҳад. митои мошин то мошин дора. беҳад нав. ина бачаҳо азиз, мошинчаро бинед. мошинча нав, пачка. кадмед ки Mitsubishi суворе, габайни хилма 720 нега бо арзуни хуб мешава. ба ҳамон хотир занг бизанед, мошинчаро аз нӯи бобоҷон салом бигӯед. соҳиб адресараш салом бигӯед, мошинчаро бихаред. илтимос лайк комментара фаромӯш накунед. сағира олитарам у вақт мегӯӣ ки бобоҷон кош ки мен фирам чикор мекардам. ақиб ҳайко. кош ки метара лайк мемонед. имрӯз мошина лайк мемонад. хуб бародар азиз, ина. худо нигаҳдор.